якумш тез мешуд аввал. ҳамашам мехиёл. Ҳамаш тез мешуд. Мисол якумш 1 минут 2 минут мешавад, 2 дақиқа. Дар мобайни мисол 1-2 дақиқа хистани узви мардонаги сахта ё сус буд аввал. Якумш зур буд. Хорошо. Баъд дуюмш ба ҳаракат мекарди. Аввал мисол как оиладор шуди. Дуюмишта ҳам тез мешуд. Хамхобаги вақташ. Аким мекашид камтар. Кам 1-2 минут, мисол. Аммо дуюмишта хистанаш аввал чӣ хел буд? Соз буд. Зур буд. Бо хеле аҳамият намедоди. Кай ҳамин проблема пайдо шуд ки уже тест тамом кардем, якумш аста, дуюмишта хистанаш кунем. Ну асаб хорошо, чанд сол шуд ҳамин чиз ба? 3 сол шуд. Хорошо. Зиёд. А вақти пешоб канда ки сӯхтагӣ хе чизо нестми? Ҳамаш сӯзад. Фаҳмо. Гӯш кун, инҷа бародар хеле тест тамом кардан аввал бошад, сабабош мисол ин враждония ай модарзод мегӯяд. Якумаш ҳамин сари мардонагира хассосиятиш баланд. Ин мисол просто то ҳамин хеле таваллуд шудаги, ин хусусияти туяк. Лекин ира табобат шасоз мегум. Якумаш аз сабабиш ҳам якта сабабиш бисёр 80% мардакода ин вообще тест тамом кардан ин кас проблемаи глобальная. Мисол одамо бисёр мардакода ҳастанд. Дар бораи ҳамин тест тамом кардан 30% мардако муроҷиат мекунанд ба доктор, дигарош муроҷиат намекунанд. Мумкин 40%. Бисёр касо изо мекашанд. Ман метавонам 2-3 сол гашти, баъд изо кашида омади, соли навози ҳастаи камтар изо кашидест. Ха ин касалия мисол грипп шави лечение табобат мекунӣ ку. Ина ҳам хеле ай. Бояд ҳам хеле табобат кунӣ. Ира якта сабабиш, якум сабабиш мо дар медицина мегӯем ки гиперчувствительность головки полового члена. Кай ки сари мардонагира ҳамин хассосият, чувствительность бало мешавад. Аз сабаби чӣ мешавад? Иҷода дар зани нерв гуфтаги нерво ҳаст. Ҳамин нерво сари мардонаги ҳам хеле мебиёяд. Кай ки ҳам хеле мардонаги сари мардонаги омадаги нерво миқдориш бисёр бошад. Ба ҷое ки мисол 1-та, 2-та, 3-та, 4-та, айту мисол 8-та, 10-та, 15-та. Ҳам хеле таваллуд шудагиту. Ира чӣ кор кардан дар кора? Мо бояд ира санҷиданамон дар кора ки ҳамин хассосиятиш паста ё баланда. Ира специални кремое ки ҳаста таркибиш дар лидокаин ҳаста. Ҳамин крема чӣ мекунӣ? Пеш аз хамхобагӣ 10-15 минут мешакӣ. Баъд мешӯӣ, агар хамхобагӣ дуртар шавад, точно значит иҷода импулс, сигнал бисёра, хассосиятиш баланда, и тест тамом кардести, значит ҳамин аз хассосияте. И якум. Лекин 2 бор 3 бор карда, агар тута крем ёрдам надод, значит ин сабаб не. Дуюм сабабиш нейротрансмиттерҳое ки дар сари майнаи сар мегӯянд ку майнаи сар. Дар майнаи сар ҳамин трансмиттерҳо ҳастанд. Трансмиттер ну ба тоҷики агар кӯтоҳ бугӯем, ин серотонин гуфтаги як гормон, окситотсин и дофамин. Ҳамин сета гормон агар ҳамин асосан серотонин дараҷааш, сатҳаш дар хун паст шавад, одам тест тамом мекунад. Ира специални таблеткаш ҳаста, ҳамира баланд кардани ора дидан дар кора. Ин дуюм сабабиш. Сеюм сабабиш ин мода намешавад, мисол русода ки хатна накардаги, суннат накардаги, уҷода уздечка гуфтаги чиз ҳаста, ҳамон кӯтоҳ шавадам тест тамом мекунад, но туда нестаи хеле чиз. Чорумиш аз ман оз гуфтест ки дуюмиш ба хистаниш қина, якумишни ҳам камтар сӯз шуд. Ин эректилни дисфунксия, аввал импотенсия мегуфт. Ҳамин эректилни дисфунксия агар мардонаги мисол зарядиш 2-3 минут ба расад, ҳамин 2-3 минут ба мерасаду дигар мепардояд, сперма мебирад, хоб мекунад. Ин аз сабаби ҳамина мумкин бошад. Панҷумиш ТТГ гуфтаги гормон. Ин ғадуди спаршакл. Ғадуди спаршакл штавидни ҷилза ба урусӣ мегӯянд. Ҳамин ғадуди спаршаклда ТТГ гормон паст шавад, ҳаминҷода бозӣ кунад, одам тест тамом мекунад. Ҳамин ҳуҷайрое ки дар организми мо ҳастанд, ҳамаро полностью контрол мекунад. Шашумиш ин редки ҳолатода касали простатит. Редки 4% ҳолатда простатит меша. Агар простатит мисол туда шикоят дорӣ, вақти пешобда сӯхта мекунад, дар мекунад, мисол шабона мехези, ҳар 10-15 минут пешоб хеле набошад, 5 сол ҳама хеле доштагӣ бошад, ҳамин шикоят 5 сол табобат накунӣ, ҳамин простатита мумкин 4% ҳолатда ҳамин тест тамом кардан биёрад. Ози чӣ хел дар таҷриба ман уж 10 сол ҳамин кор қатъи заниматия кардам, чира мебинам. Ҳамин якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум сабабиша намеёвад, ҳама простатира мекувад. Ҳама простатита массаж мекунад, омадагиён массаж, ин Москвада ҳам ҳаста, ин ҳама ҷояда ҳаста. Просто ин ба грамотный подход ёфтан дар кора, ана ин сабабиша гуфтан дар кора. Ҳозир мо ҳамин сабабиша тура мекувем, мефаҳмем ки туда якумиш хассосиятиш баланда хонда, ина ҳаракат кардан дар кора ки якумиш
таблетка қати ира табобат кард, консервативное лечение. Сразу грифта операция кардан хеле мо чӣ надорем, мақсад надорем. Ин якумш. Дуюмаш ҳамин сабабош ҳамаша меёбем гормоное ки ҷинсиро мисол мефаҳмем чида ғаду диспарс шакл сар чӣ хел кор кардеста, тестостерон чӣ хел ҳамин гормони мардӣ дар сатхиш дар хун чӣ хела ҳамаша аниқ мекунем. Хай простатам як бор узи карда просто мебинем ҷуда ҳозир чӣ аста чӣ неста. Атак простата надорем дидан дар кора. Ҳамаша аниқ мебинем. Обязательно касали қандиро дидан дар кора. Туда ягонта аломати касали қанди нест. Лекин заифи ҳастаем, хестаниш сусми обязательно ура якта сахари худаш не глюкоза 3 моҳанги пешиниша дидан мумкин айда. Мисол 3 моҳ пеш чӣ хел уровень сатхиш дар хун чӣ хел гликерини гемоглобин мегӯяд. Ҳаминро дидан дар. Атак ту бо якта сабаб дори ин никотиновая зависимость. Сигарет мекашӣ ку як дона сигарет кашидан 10 бор ҳамхобагиро паст мекунад. Як рӯза 10 бор кашид, 10 дона кашиди, 100 бор паст шуд. Ира ту бояд агар хоҳӣ ки ҳамин ояндада проблема нашавад гӯӣ нормальни ҳамхобагӣ, барои ки ту марди оли ҷавонӣ ҳамхобагӣ бояд зуд шавад, ту бояд қонеъ шавӣ, оилат бояд қонеъ шавад, ту бояд ин сигарета партоӣ. На фақат ҳамин ба узви мардонагӣ таъсир мекунад, балки ин касали раки лёгких мегӯянд. Лёгки ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Чӣ? Шуш мешавад. O'pka шумо да самарқандиёда. Вот. Ҳамин шуши касали раки лёгкиро мебирад. Ҳамин касалое ки раки лёгки дар отделение онкология 99% ҳамаш ҳамин злостни курилишки 20 сол, 15 сол кашидаги одамоя. Даже почка беям таъсир, простата беям рак мебирад. Якта сабабиша. Барои ҳамин ина партофтан дар кора, я боло карда. Ина партофтан специални таблеткаош аст, табакетти мега, никаретти мега. Вақти ҳамин ломка қапед, ҳаминро мекашед, лекин сразу партофтан мумкин нест. Мисол ҳоз 10 дона кашиди, пага 8 та мекаши. Як ҳафта 8 та мекаши, ба як ҳафта уж 5 та мекаши. Як рӯза чанд дона мекаши? Бояд партоева, фаҳмиди? Ҳаминро ҳозир ҳамаша ҳал мекунем. Хонада ки анализот имрӯз иншолло тайёр мешавад, хона ба лечение нависта метиҳем. 3 моҳ лечениеро мегирем иншолло. Баъди 3 моҳ мебиёем, мебинем чӣ хел гапа. Тоҷикистон намеравӣ ҳозир? Ҳаминҷо наздика через Хуҷанд бира Тоҷикистон.